салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. Шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии низ дида бошед. арзиши сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе та якуни моҳи охир арзон шуда, айни замон нархи чаканаи 1 литр бензини навъи I92 дар пойтахт 10 сомонию 20 дирам, сӯзишвории дизелӣ 10 сомонию 60 дирам ва гази моеъ 7 сомонию 20 дирамро ташкил медиҳад. Ба ин тариқ дар ин давра нархи бензин ба андозаи 7.2% ва сӯзишвории дизелӣ 5.4% поин рафта, арзиши гази моеъ бетағйир боқӣ мондааст. қиматшавӣ бо суръати нархи сӯзишворӣ то нимаи моҳи ноябр идома ёфтааст. Тибқи маълумоти агентии омор дар зарфи 11 моҳи соли ҷорӣ ба кишвар ба маблағи зиёда аз $360 миллион ҳудуди 554 ҳазор тонна маҳсулоти нафтӣ ворид шудааст. Россия дар соли оянда ба Тоҷикистон бидуни ситонидани боҷ 830 ҳазор тонна маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ медиҳад, хабар дод вазорати энергетикаи ин кишвар. Аз ҷумла Тоҷикистон ба таври имтиёзнок 260 ҳазор тонна бензин, 310 ҳазор тонна сӯзишвории дизелӣ, 40 ҳазор тонна сӯзишвории авиатсионӣ ва 50 ҳазор тонна гази моеъ гирифта метавонад. Чунин имтиёз ба Тоҷикистон аз ҷониби Россия ҳанӯз аз соли 2013 дастрас карда мешавад. дар 11 моҳи соли ҷорӣ ҳаҷми муомилоти мол миёни Тоҷикистон ва кишварҳои иттиҳодии давлатҳои мустақил нисбат ба ҳамин давраи соли 2020 28% афзоиш ёфта, ҳудуди $2 миллиард و 700 миллион долларро ташкил додааст. гуфта мешавад ки 48% ҳаҷми умумии гардиш ба кишварҳои иттиҳод аз ҷумла Туркменистон, Қазоқистон ва Узбекистон рост меояд, хабар медиҳад вазорати рушди иқтисод ва савдои мамлакат. доду гирифти кишвар бо Беларус ва Қирғизистон дар ин давра ба ранги сурх табдил ёфтааст. шарикони аслии тиҷоратии мамлакат Россия, Қазоқистон ва Узбекистон мебошанд. дар 11 моҳи охир ҳаҷми муомилоти мол бо Россия $1 миллиард و 100 миллион, бо Қазоқистон беш аз $1 миллиард ва бо Узбекистон беш аз $396 миллион ташкил додааст. гурӯҳи 44 дар Хоруғ аз раиси вилоят ва раиси кумитаи телевизион ва радио хостан дар телевизион барояшон иҷозаи суханронӣ диҳанд. дар пасманзари барномаву филмҳои зиёд дар телевизиони Бадахшон дар мавриди ҳаводиси охир намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ аз мақомот талаб карданд ки 30 дақиқаи вақти ин телевизиони маҳаллиро дар ихтиёри онҳо бигузоранд. Хуҷамри Пирмамадов, сухангӯи ин гурӯҳ, ба Азия Плюс хабар дод ки пахши чунин барномаҳо нооромиро дар ҷомеа ба бор меоранд. ҳамчунин Пирмамадов таъкид кардааст ки онҳо ба муроҷиати қаблияшон ба унвони раиси Маҷлиси миллӣ Рустами Эмомалӣ то кунун посухе нагирифтанд. дар ин муроҷиати видеои рӯзи 19 декабр аз Рустами Эмомалӣ хостанд вазъиятро шахсан мудирият кунад, зеро амалкарди сохторҳои қудратӣ метавонад сулҳу оромиро дар ҳудуди вилоят халалдор намояд. Муҳаммад Ашраф Ғанӣ, президенти пешини Афғонистон, ки рӯзи 15 август аз Кобул фирор кард ва давлат ба дасти гурӯҳи Толибон суқут кард, дар нахустин гуфтугӯи расонаи худ бо BBC мегӯяд, шарикони байналмилалӣ аз ҷумла Амрико ӯро қурбонӣ карданд. Ғанӣ дар ин мусоҳиба фирораш аз Кобулро як тасмими ногаҳонӣ номида гуфтааст. Фирор замоне иттифоқ афтод ки нерӯҳои амниятиё дар Арг ба ӯ гуфтанд дигар қодир ба муҳофизатиё ва пойтахти кишвар нестанд. раис ҷумҳури фирори Афғонистон гуфт ягона иштибоҳи ӯ ба унвони президент эътимод ба шарикони байналмилалӣ аз ҷумла Амрико будааст. ӯ мегӯяд хашми мардуми афғонро дарк мекунад. Ашраф Ғанӣ рӯзи 15 август бо расидани Толибон ба дарвозаҳои Кобул бидуни эълони пешакии Афғонистонро тарк кард. дар ин гуфтугӯ ӯ мегӯяд омодааст барои таҳқиқот аз ӯ дар бораи иддаои бурдани пул бо худ аз Кобул аз мошини дурухсанҷ ё худ детектор истифода шавад. Теймур Раҳимов, гӯштенгириши нуқтаи Тоҷик, беҳтарин варзишгари сол дар ин ришта эътироф карда шуд, хабар медиҳад Федератсияи гӯштени миллӣ. Ба иттилои манбаъ Ҷаҳонгир Маҷидов дар вазни 90 килограмм, Мирзо Ҷамил Рамазонов ва Фирдавс Насимов дар вазнҳои худ беҳтарин дониста шуданд. Таъкид шудааст ки ҷоизаи беҳтарин сармураббӣ дар соли 2021-ро Хуршед Ибодуллоев соҳиб гардид. Мураббии сол Гулов Шоҳин эътироф шудааст.
инчунин федератсияи гӯштини миллӣ кори доваронро дар соли равон арзёбӣ намуда Хусрав Шоевро беҳтарин довар дар соли 2021 хондааст. Дар феҳристи беҳтаринҳои сол инчунин федератсияи гӯштини миллии минтақаи Кӯлоб низ ворид гардидааст. خب این بود نشر جنبسته برنامه خبری در رادیوی آسیا پلاس. شما می توانید همه روزه ساعت 18 شام پخش آنلاینی ما را طریق صفحه فیسبوک، اینستاگرام و یوتیوب نیز دیده باشید.